علیکم دوستانی عزیز. обуна шудан ва лайк гузоштанро фаромӯш насозед. имрӯз ба дастамон хабарҳои наве омадааст, ки мехоҳем пешкашатон гардонем. дирӯз тахминан соатҳои 10 рӯз дар бинои суди олии тоҷикистон муҳокимаи парвандаи куштори соҳибкори ҷавон шӯҳрат ғолибов ва исломиддин шаҳидов баргузор гардид. бояд гуфт ки ализода алиҷони ботур 8 моҳ пеш дар қатли шӯҳрат ғолибови 24 сола ва исломиддин шаҳидови 14 сола ҳамчун гумонбар дастгир шуда буд. шабнами искандар ҳимояткунандаи алиҷон рафти мурофиаи судиро ба шабакаи қадамшо исоев ва чунин шарҳ дод. дар рафти мурофиаи судӣ исломиддинзода қиёмиддин айбдоркунандаи давлатии ализода алиҷони наврасро, ки дар қатли онҳо ҳамчун гумонбар дастгир шуда буд, айбдор дониста пешниҳод намуд, ки ӯ бо моддаи 104 қисми 2 бандҳои А, В, Э, И, Л, 244 қисми 2 банди В, Г ва 249 қисми 3 банди А ба муҳлати 10 сол аз озодӣ маҳрум карда шавад. вале ҳам тарафи ҳимояткунанда ва ҳам тарафи айбдоркунанда ба суд дархост намуданд, ки парвандаи ҷиноятӣ ба тафтиши иловагӣ баргардонида шавад. қиматхон Ризоева, ҳимоятгари тарафи ҷабрдида, дар рафти суҳбат ба хабарнигорон чунин гуфт, ки дар рафти тафтишот баъзан камбудиҳо ба назар мерасид ва мо мутмаинем, ки ин парванда аз тарафи суд ҳаллу фасли худро холисона меёбаду гунаҳкори асосӣ тибқи қонун ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. ботур алиев шӯҳратро акбар кушту писари моро ҳабс карданд. ин мавзӯъро дар давоми 7 моҳ боз пайгирӣ намуда истодааст. баъди баровардани ҳукми суд маълумоти тозатарин ва хулосаи ниҳоиро ба шумо пешниҳод менамоем. агар шумо ё дӯстонатон хоҳиши сафар ба ватанро дошта бошед ва мехоҳед билетҳоро бо нархҳои дастрас харидорӣ намоед, пас ба рақамҳои дар экран буда занг занед ва билетҳоро бо нархҳои дастрас харидорӣ намоед.